салом дӯстони азиз, савол шудааст ки баъд аз марг органҳои инсон чанд қадар кор карда метавонанд. Воқеан имрӯз дар илм барои кӯчондани узвҳо ки трансплантсияи узвҳо ном дорад истифода мешавад ва ҳар як узв дар организми мо метавонад ки пас аз марг якчанд дақиқа ё якчанд соат фаъолият кунад, ки мо дар бораи ин мавзӯъ гуфта мегузарем. Масалан, мағзи сар, нейронҳо, худи ҳуҷайраҳои асаб аз 4 то 6 соат баъд аз марг метавонанд ки фаъолият кунанд. Инчунин дили инсон пас аз марг метавонад ки аз 10 то 20 дақиқа фаъолият кунад. шуш бошад аз 10 то 15 дақиқа пас аз марг метавонад фаъолият кунад. ҷигар ва рӯда аз 1 то 2 соат, гурдаҳо аз 30 то 60 дақиқа, пӯст ва мушакҳо аз 4 то 6 соат метавонанд фаъолият кунанд. яъне ки муддати ки узвҳо пас аз марг агар масалан сари вақт агар ҳозир шаванд пас аз марг, ки марги биологӣ мешавад, марги садмавӣ мешавад, метавонанд ки узвҳои солимро гиранд ва ба нафаре ки масалан танқисӣ ба узвҳо дорад кӯчонанд, ки ин дар илми биология трансплантсияи узвҳо ном дорад. Хайр дӯстои азиз,